дар қароргоҳи ЮНЕСКО ҷашн гирифтани 85-салагии шоири тоҷик Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ. ба феҳристи хотироти ЮНЕСКО дохил гардидани куллиёти Мавлоно нишони дурахшони эътирофи расмии ин созмони ҷаҳонӣ пазируфта шуд. Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ зодаи сарзамини тоҷик аст. бо ду шоҳасари безаволаш, маснавии маънавӣ ва девони кабир, чандин сол аст ки дар асоси омори расмии байналмилалӣ дар сафи аввали серхонданитарин китоби муаллифони дунё қарор дорад. дар ин конфронси сатҳи баланд аз 14 давлат зиёда аз 96 нафар олимону муҳаққиқон ба мавлоношиносону дӯстдорони ин нобиғаи ҷаҳонӣ иштирок ва маърузаву суханронӣ намуданд. намунаи гуногуни осори таърихию фарҳангӣ марбут ба Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ аз қабили нусхаҳои дастнавис ва чопи сангии маснавии маънавӣ, лӯли лубоби шарҳи маснавии Ҳусайн восифи кошивӣ, мусаввараҳо, қаламкашиҳо, пайкари Мавлоно, намунаи ҳунари хушнависӣ аз ашъори Мавлоно ва дигар осори бостоншиносӣ ба маърази тамошо дар қароргоҳи ЮНЕСКО дар шаҳри Париж гузошта шуданд. ҳар сол дар Ҷумҳурии Тоҷикистон 30 сентябр эълон шудани маснавихонии Мавлоно дар сатҳи баланд қобили эътироф аст. ҷираёни конфронси бузургдошт Мавлоно Ҷалолиддини Балхиро зиёда аз 600 000 нафар дар тамоми ҷаҳон тариқи пахши мустақим дар сомонаи расмии ЮНЕСКО тамошо намуданд. дар толори қароргоҳи ЮНЕСКО дар Париж таҳти унвони сурудҳои мондавор бахшида ба бузургдошти Ҷалолиддини Балхӣ барномаи ҷаззоб манзури меҳмонон гардонида шуд. сурудҳо пешниҳод гардида ҳамагӣ аз ашъори Мавлоно буда, сарояндаи тоҷик Нигина Амонқулова ва бо сарояндагони форсизабон баҳри тамошобинон сароиданд.